12 сол баъд дар Тоҷикистон дубора рӯзҳои фарҳангии Қирғизистон баргузор мешавад. мақомот мегӯянд баъди як муддат таъхир дар ҳамкориҳои фарҳангиву иҷтимоии ду ҳамсояи наздик бояд иртибототи пешина ба хотири коҳиши танишҳои марзӣ аз сар гирифта шавад. фарҳангиёни қирғиз бо барномаи ҳунарии серӯза ба душанбе омаданд ва ният доранд дар шаҳру навоҳии Тоҷикистон бахусус дар минтақаҳои назди марзӣ чорабиниҳои фарҳангӣ доир кунанд. Фарҳод Бегмаматов, ки ин гурӯҳро раҳбарӣ мекунад, мегӯяд дар пасманзари баҳсҳои назди марзӣ ин сафари ҳунармандони қирғиз муассир хоҳад буд. равобити фарҳангии мо ҳарчанд тӯли солҳои зиёд бо таъсири масъалаҳои сиёсӣ камранг шуда буд, вале ҳунару санъат метавонад ин марзҳоро убур кунад. Тоҷикистону Қирғизистон дар масъалаҳои робитаи сиёсиву иқтисодӣ ҳеҷ гоҳ мушкили ҷиддӣ надошт. Аз ин сабаб ман фикр мекунам, ки ҳоло омадану ҳунарнамоӣ кардани ҳунармандони мо онро мустаҳкамтар хоҳад кард. бори охир рӯзҳои фарҳангии Қирғизистон дар Тоҷикистон соли 2004 баргузор шуда буд ва ҳоло мақомоти тоҷик ҳам умедворанд, ки аз роҳи фарҳангу ҳунар мешавад яхҳои сиёсиро об кард. мушкилиҳое ки ҳоло байни кишварҳо вуҷуд доранд, ин мушкилиҳои сиёсатҳои гузашта аст. ҳоло комиссиони ду кишвар фаъолият дорад ва вазифаи мо фарҳангиён танҳо мустаҳкамии равобити ҳунарӣ асту бас. равобити Тоҷикистону Қирғизистон дар чанд соли охир чандон ҳамвору якнавохт набуд. баҳсҳои сокинони назди марзӣ барои дастрасӣ ба обу чарогоҳу бунёди манзил ҳар сари чанд вақт мояи радду бадалҳо ва гоҳҳо хушунат шудааст. соли 2014 ки шоҳиди беш аз 30 ихтилофи марзӣ шудааст, бо марги 3 нафар аз шаҳрвандони Тоҷикистон дар хотирҳо монд. кори комиссиони байниҳукуматии ду кишвар ҳанӯз натиҷа надодааст ва ҳал ношуда мондани мушкили аломатгузории марз аст. садҳои ҷиддии музокирот боқӣ мемонад. айни замон давлатмардони ҳарду ҷониб таъкид мекунанд, ки ҳама гуна созиши сиёсӣ пеш аз ҳама аст робитаҳои гарми фарҳангиву иҷтимоӣ шурӯъ мешавад.